ассалому алайкум бародаро, моҳи шарифи рамазон наздик шуда истодааст ва ман мехоҳам яке аз фазилатҳои рӯза доштанро ба шумо бигӯям. аз Абу Ҳурайра аллоҳ аз ӯ розӣ бошад ривоят аст ки пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: рӯза нигаҳбон ва сипаре аз оташи дузах аст. касе ки рӯза дорад, ҷимоъ накунад ва муртакиби аъмоли аҳли ҷоҳилият нагардад, агар касе бо ӯ ҷанг кард ва ӯро дашном дод, барояш бигӯяд: ман рӯзадор ҳастам. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ин суханро ду бор такрор намуда ва фармуданд: қасам ба зоте ки ҷонам дар дасти ӯст, бӯи даҳани рӯзадор дар назди худованди мутаол аз бӯи мушк хушбӯйтар аст. худованд мегӯяд: рӯзадор об ва таом ва шаҳвати худро ба сабаби ризои ман тарк намудааст. рӯза хос барои ман аст ва ман музди ӯро медиҳам ва кори нек 10 чанд савоб дорад.